салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 98 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар сентри ноҳияи файзобод. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад, 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор, ҷамоати деҳоти ғайраи участкаи некманзар. 9 сотиқ замин, 4 дар хона, як хона бо калидораш ремонт дорад. ҳоҷатхона ва на туалет ҳамаш дар даруни хона мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи файзобод, деҳаи файзрез. 6 сотиқ замин, 3 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи файзобод, дар назди заводи ғишт. 10 сотиқ замин, 3 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи 93 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. гирди хона бо сетка маҳкам кардагӣ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар тиреза шикатур кардагӣ мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, 9 километр. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. дар назди хона садик, масҷид ва мактаб мебошад. харидор бошед, срочно хона фурӯхта мешавад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар 7 километр, рӯ ба рӯи бозори ховарон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 46 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона, маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.